давраи кӯдакитон я лайками видео дариқ надорен. ҳар касе ки бачаи қишлоқин беҳтар хубтар мешава. ина нигоҳ кинед шумо дар ҳамин давраи кӯдакӣ ҳами хел навор кардагӣ не ҳами хел коро. Ассалому алайкум Абдуллоҷон, чӣ кардеси? ҳа чӣ тортак тавақча? ин тавақчаро чӣ кор мекунӣ? чӣ хелӣ чӣ кардӣ? овош рехтӣ? чӣ хелӣ кардӣ? ҳа иш чияй? барҷат ҳёр карден ин лой иш чияй? ин лойдорш чияй? ира дар болош мемонӣ? чӣ хелӣ? кӯбу чӣ хелӣ мемонӣ? ту лойбозӣ метавонӣ карда? баъд чӣ кор мекунӣ? тавақчаат пурши чӣ корш мекунӣ яка? бой саракам хеле мекунӣ? Аллоҳ баракат. ҳама кас ҳамин аварда я лайк авҷихин хотири Абдуллоҷон тавақча кардиса тавақча.